аз 13000 нафар довталабоне ки донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷандро интихоб намуда буданд, 1013 нафарашон донишҷӯи ин донишкада гардиданд. Ин шумора 70% нақшаи донишгоҳро дар соли хониши 2022-2023 ташкил медиҳад. масъулини донишкада мегӯянд ки дар марҳилаи дуюм шумораи мазкур зиёд хоҳад шуд. маблағи таҳсил бошад дар соли хониши нав бетағйир боқӣ мондааст. دانشکده قرار نشده است. با قرار شورای ما برای دستگیری دانشجویان در سطح سال 2019 ایستاده است. اختصاص مینیمالی 4080 سوم تشکیل می‌کند. اگر ما 12 ماه تقسیم کنیم یک ماهش 300 سوم مبلغ خانش میشه. و فکر من بعضی باغچه‌ها و بعضی مبلغش قیمت‌تر. اختصاص مالیه و قرض 7000 سومه. لیکن اون شرایطی که هست، اون لابراتوریایی که ما تشکیل نمیدیم، ما کوشش کردیم که از دستگیری وزارت مالیه و جمهوری تاجیکستان یک لابراتوری و تجهیزات تشکیل شده است. از حساب مبلغ‌های گرانتی، از حساب دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان ولایت سوخت، حکومت ولایت سوخت و خود مبلغ‌های دانشکده аз бурду бохти фаъолияти донишкадаи мазкур дар нишасти матбуотӣ директори донишкада ба хабарнигорон маълумот дод. гуфта шуд ки айни замон донишкада барои фароҳам овардани шароит, баҳри гузаронидани таҷрибаомӯзӣ ва мутобиқ ба бозори меҳнат омода намудани мутахассисон бо 43 коргоҳҳо шартномаи ҳамкориро ба имзо расонидааст. инчунин озмоишгоҳҳои донишкада бо шароити муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст. تو ماه یون سال 22 از ماه январи 22 43 шартнома ҳамкорӣ бо корхонаҳо баста шудааст ки соҳаҳои зерин ро фаро мегирад. хизматрасонӣ маишӣ, як шартнома соҳаи тиб, саноат, системаҳои иттилоотӣ, нақлиёт, кишоварзӣ, фаъолияти сиёсӣ ва ҷамъиятӣ, сохтмон, фаъолияти молиявӣ, савдо, технологияи иттилоотӣ ва алоқа, энергетика, идоракунии табиат, экология ва ҳифз, истеҳсоли озуқаворӣ ва дигар дар 43 корхонаҳо шартнома баста шудааст ва намояндаҳои корхона иштирок мекунанд дар худи таҳияи барномаҳои таълимӣ. онҳо тавсия метиҳанд кадом компетенсияҳо, малакаҳо бояд донишҷӯён асбоб кунанд барои он ки дар худи баъд аз хатми донишкада онҳо тавонанд дар корхонаҳои истеҳсолӣ кор кунанд. донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд дорои 4 факулта буда мутахассисонро аз рӯи 29 ихтисос омода мекунад. дар соли хониши сипарӣ гардида 824 нафар ин донишкадаро хатм намуданд ки 34 нафарашон дорои дипломи аъло гардиданд. гузоришҳои Ғулой Раҷабова, Супон Озилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.